салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Hyundai Solaris ҳастед бародар. Соли 2013, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин мошин бародар. ҳамаш 100%, краскаш тоза, мотор, коробка ходовой соз, 4 та баллони нав. Мошина ходовой бародар, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Челябинск. Нақша 980 000 рубл мега. хайдори анеқ боша, бо камтар савдо дорад. касони хайдор ҳастед, марҳамат, рақами рӯи экранда ватсапам ҳастай. метавонед ки занг занед ё ки тариқи ватсап муроҷиат кунед, маълумоти пурратарро ҳисоби мошин дастрас кунед. мошин навбати мо Vectra B ҳастай, яъне дути бародаро. соли 2000, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, 16 тага, коробкаш механик, ҳолати хуб. мошин нахаду бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Бухтар. нақш бародаро бо маслиҳатай. ягон хайдори анеқ боша, мега биё мошина мақсад ай пеш бина, савдои хубуш мекунад. касони хайдор ҳастед, марҳамат, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. дигар мошини мо бародаро каравани простой ҳастай. Астраев. солиш 95, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ миёнае бародаро. мошин камтарак расход дорад. ҳуҷҷатошам бочидагиай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. нақша 17 000 сомон мега, бо муомилат дорад. касони хайдор ҳастед, марҳамат, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед ва дастгирия фаромӯш накунед бародаро. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. мошини навбати бародаро Lada Kalina ҳастай. солиш 2006, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолати хуб. мошин тоза бародаро, мотор, коробка ходовой соз, салоншам тоза. мошин нахаду, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Қумсангӣ бародаро. нақш мега бо маслиҳата. хайдор боша, мақсад занг зана, мега маслиҳат мекунӣ нақша. касони хайдор ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақами рӯи экранда занг занед. рақамои расида бародар ватсап дорам, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбати бародарон грузовой Газель. соли 2007 сола, мотораш 406, сӯзишвориш газ бензин, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин барои састаниш хубай. мотор, коробка ходовой ҳама соз. кузовшам тозаҳай. қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. нақша бародаро 40 000 сомон мега. ноҳияи Ҷайҳун яъне ки Хумсангир.
нақш бардор 40,000 сомон. Варианти алиширам ҳаста ки ба мақсад мошини майда алиш мешавад. касони харидор ҳастед ки мошини алишӣ дошта бошед, марҳамат рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. эълони навбатӣ мо бародаро хонаи фурӯшӣ аст. хона видео камтар дарозтар ба суръатшамо тезтар кардагем. касоне ки харидор бошед ватсапда муроҷиат кунед, видеоша равон мекунад. хонаи фурӯшӣ қарор дорад бародаро дар ноҳияи Сино, Озодии занон, 3 дар хона, 2.5 сотих яъне ки 2,6 сотих замин. наздикиша бародаро ҳама чиз дорад, яъне ки магазин, масҷид, балиса, ҳама чиз наздикиша ҳастад. 4 тарафи хона маҳкам. об свет дорад, ҳуҷҷатош 100%. нархи хона бародаро 320,000 сомон. харидори анил боша бародаро бо муомила дорам хона савдо мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира ятсе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.